ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам хуб ва саломат ҳастон. рости гап, телефони ман вайрон шуд. Ин телефони безеб аст, телефони кӯҳна аст. шояд садои манам паст бошад. вай ватсаби ман да ҳамун телефоне ки вайрон шуд. агар бародарон нависта бошану вай карда бошам, ман хабар медиҳам ки телефон вайрон шудагӣ аст. яъне даромада намешавад. оле шояд дигар соз нашавад, акнун намедонам. бурда нишон додан дар кор. ба ҳамин хотир ман чӣ гуфтаниам, ҳамватанони азиз? ман гуфтаниам ки ҷаноби додоҷон Атоғуллоев ин генерали муғулу манғити Раҳмоновро бировардан, он қадар дашному ҳақораташро нашр кардан. одамҳое ки мегӯфтанд ки Муҳаммад Тағоев ту чӣ ба дашном мекунӣ? Марҳамат, дароен дашномо тамошо кунед, таҳдида тамошо кунед. маънавиёти панҷакент хоялеси имом Хӯйтук, хоялеси имом Хӯйтуки хартаҷовузкун биромада ношармида ин мардумро дар чашмаш хок зада телолиш эксилмиш телолис заната фалон кунада ман пирхоки Раҳмонов. ту ҳаромзоди модарбахадо террориста, ту ҳаромӣ бирор нашкун мард бошӣ, бирор ҳамун паданалати Файзали Лангарии муғулат нашк кун. мардум фаҳманд ки террорист кист. мегӯяд ман рафта сарата мебурам, мегӯяд Атоғуллоефа ту ҳаромзода перепутат карда гиранги ҳам пирхоки Раҳмонов чӣ хеле мегӯяд ку ту перепутат кардаи ки ту террориста намешиносӣ, ту ҳаромзоди модарбахатои модарфоҳиша. рӯзу соаташ мебиёд ку зад мемонем бо пирхоки Раҳмонов. мутмаин бош ҳаромзоди модарбахато. сурати ин ҳаромӣ генералу Атоғуллоефа ман мондам, гуфтам ки рӯи шогирдсиё ки устоза на зан монду, на модари мурдагешон монду, ҳамаи дашном кунад. ин чӣ хел шогирд будааст? ана хоялесонаш даромаданд унҷа, тамоми дашномаҳои вай дастгирӣ карда. мардуми тоҷик, ҳаматона валлоҳи биллоҳи таллоҳи пирхоки Раҳмонов таҷовуз мекунад, ҳамин хомӯштон бошад. ҳоле наворои духтаратон мебурад бо фарзандои инҳо, чӣ хеле ки инҳо фаҳшо карда бировара инҳо нашр кардасанд. баъдан ҳамаҷо ба қадри гапҳои мо мезанен, худатонро мерем ба дор меовезем ки мо шарманда шудем гуфта. як ҳаромзода биромадааст, он қадар дашном, он қадар таҳдид, террорист. ин ҳаромӣ ки ту ҳаромзодӣ маънавиёти панҷакен мебурои ҷавонмардои террорист гуфта гунаҳгор мекунӣ. ту модар ҷалаби модарфоҳиша, ҳатман ту рӯбоҳ, ту шағол ошкор мешавӣ. оле баъдан ҳамаҷо ман дар кунат чӯб зада аз даҳонат кшида мегирам. ҳаромзоди хоялеси душмани миллати тоҷик. шумо мардуми тоҷик даромада таги комментариҳои навори ин ҳаромзоди генерал ва дашному ҳақорати тарафдороша бинед. на кӯдаки гавҳора мондагианд, на модар мондагианд, на зан мондагианд. бо ифтихор мекарден дашномои вайба ки Атоғуллоеф ҳам ту дашномгар аст. мурданатон беҳаст, Раҳмонофи ҳаромзода худата ба дор овез, порезинги изори фоҳишаи занад азизамоҳи мо чахар, худатро ба дор овез. ҳаромзоди палид, ту ин миллатро бо анами ғамнияти модарфурӯшу кунфурӯшу занфурӯшат ба ҳамин рӯза оварда расондӣ. ин ҳақорату дашнома ту ҳаромзода кориди байни мардуми тоҷик ба ту пирхоки муғули модарбахатои модарфоҳишаи душмани миллати тоҷик. ин ҳақорату дашномро кориди. имрӯз бо хоялесонат биромада пуштибонӣ мекунад ва генерали кунтета ки ин дуруст кардааст, дуруст ҳақорат кардааст. гуфта мурданатон беҳаст, шумо одамои ҳукумат ҳастене, ҳаромзодаҳо. мона гунаҳгор кардан ки ту дашном мекунӣ. гуфта як ҳарфи дашноми вай ҳаромия ман накардагам. шумо дароин вай гӯш кунед. ва чӣ мегӯяд? ман мерам дар Германия сари туя мебурам, ман туя меям фалонат мекунам, ман модарата фалон мекунам. ана террорист. марҳамат, мардуми тоҷик, дар чашматон хок пошидааст, боз мебуроин ношармида ин ҳаромиҳои пуштибонӣ мекунед.
حالا دختراتون رو تجاوز میکنن، زناتون رو تجاوز میکنن. بعد اون وقت من هستم یا نیستم در این حیات به قدر گپوی من میرسین. این اولاد حرامزاده، باری دیگر تکرار میکنم، گفته بودم که همون جاهای و یا بزرگای ما یا همون تئاتر و چیزاشون رو ویران کردن کو، آسایشگاه هاشون. من گفته بودم که در دهن پرخوک رحمانوف باید فلان کرد. شما گفتید این چی میگوید؟ مرحمت در این دشنامه آخورده گوش کنید. این حرامی، این پرخوک مادر جلب رحمانوف از قدر راه مادرش را یک چوپان داشته تجاوز کرد. حرامی به دنیا آمد، این ملت را نیست کرده است. حواله همتان به خدا. بعد به قدری گپای من میرسین، بعد میگوین که این چی با دشنامه کرده است. حالا ما دشنامه نوگش گفته گیم، در این دشنامه گوش کنین اونجا. بعد شما بیدار میشوین. السلام علیکم و رحمت الله.